Салом алейкум тамошобинони гироми, хуш омадед ба канали ма. Касе эксковаторщик шудани кор кардани хел нефта десена 10 та насос зайга тай замин дай насосо ин турбо ҳама нефта качат киста ай тай замин. Ана касе эксковаторщик шудани мархамат канали ма да будроин ами буҷиқен зоирҷон ҷалолова инам хел ҷангал ами кор мекунад 80-90 ҳазора мегирад сева ҳавқот питанишқатия ҷои хоб бо кор мебарам меёранд. Тамом дига ягон чиз накунед. Фақат бихун ҳама информатсия ҳаст дар канали ма. Ҳам тада будро зоирҷон ҷалолова буҷиқ меброяд даниё. Чӣ хел управлят канда кор, чӣ хел хондан накор, дагҷо хондан накор, номрои телефони Людмила ҳаст. Он ҳамун правара гирифти соҳиби он ҳамун шер нар мешайна деси он ҳамунро. Ана дар паноҳи Аллоҳ бошед. Ҳамин поделиться кунед, патписатса кунед, лайк ҳамонед, тамом дар паноҳи Худо.